салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. рӯзи гузашта барои мухлисони Барселона хело хотирмон буд. дирӯз дар даста дигаргуниҳои зиёд шуд ки оидашон дар ин видео ҳарф мезанем. ҳолати даста лаҳза ба лаҳза иваз шуда истодааст. аз ҳамин хотир мо хабарҳои муҳим ва ҷолибро пешкаши шумо мекунем. агар мухлиси Барселона бошӣ бародар, то ҳатман дар канал обуна шав, зеро ту дар ин ҷо аввалин шуда аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаат бохабар мешавӣ. ва лайки қиматбои худро аз ёд набарор, зеро ин чизҳо барои пешравии канал муҳиманд. акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед имшаб бозии полуфинали Лигаи Чемпионҳо байни Лион ва Бавария мегузарад. ширкати 1xbet ба ғолибияти мюнхениҳо боварӣ дорад, аммо ман дар он ставкае монам ки ҳардуи дастаҳо гол мезананд. шумо бошад интихобатонро худатон кунед ва ногуфта намонад. ба ссилка комментария БУДА даромада бо промокоди БАРСАТИЖИ дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл туҳфа гиред. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. биед бубинем ки мухлисони Барселона футболбозонро баъди шармандагӣ бо Бавария чӣ хел пешвоз гирифтанд. акнун оиди сармураббӣ ҳарф мезанем. дирӯз Кике Сетьен расман аз вазифаи сармураббии Барселона ронда шуд. клуб аллакай ҷои ивазкунандаи ӯро медонад. интизор меравад ки дар 24 соати охир Роналд Куман ки айни ҳол дар мунтахаби Голландия фаъолият мекунад, сармураббии Барселона мегардад. Куманро бисёриҳо аллакай дар фурудгоҳи Барселона дидан ва президенти даста Хосе Бартомеу эълон кард ки ӯ аллакай сармураббии Барселона ҳаст. контракт бо ӯ то 2 сол баста шуда, Куман ҳайати дастаро тоза мекунад. ҳамчунин ӯ якчанд футболбозии навро низ хоҳад харид. аввалин хариди ӯ Дони Ван де Бек аз Аякс мешавад. дар баробари ин аллакай рӯйхати он бозингароне ки Куман онҳоро дар даста дидан намехоҳад маълум аст. инҳо Луис Суарес, Жорди Алба, Иван Ракитич ҳастанд. дар ин рӯйхат метавонем Антуан Гризманро низ ҷой бидиҳем ки ҳолати ӯ дар клуб он қадар хуб нест. ин трансферҳо вобастагӣ дорад аз нақшаҳои сармураббӣ. акнун оиди роҳбарияти даста ҳарф мезанем. шӯрои директорони Барселона қарор бароварданд ки интихоботи президентии дастаро пеш аз муҳлат доир намекунанд. интихобот аз рӯи нақша рӯзи 15 марти соли 2021 баргузор мегардад. то ҳамин рӯз президенти даста Бартомеу боқӣ мемонад. новобаста аз он ки бозингарон ва мухлисони даста хостанд Бартомеу равад, аммо шӯрои директорони Барселона ин пешниҳодро рад карданд. боз ҳам сармураббии нав ва боз ҳам ҳамон роҳбарияти кӯҳна. аммо Бартомеу айни ҳол роҳеро пайдо кардааст ки боварии мухлисон, бозингарон ва аз ҳама муҳим Мессиро ба ӯ бармегардонад. Бартомеу мехоҳад ки хоҳиши Мессиро ба инобат гирифта Неймарро ба даста биёрад. айни ҳол аллакай Бартомеу барои баргардонидани Неймар омода мешавад. ин маротиба Барселона омодааст ки 50-60 миллион евро ва боз Антуан Гризманро ба ПСЖ пешниҳод намояд. Бартомеу гуфт агар худи Неймар хоҳиш дошта бошад, ин трансфер амалӣ мешавад. ҳамчунин Бартомеу чунин мешуморад ки трансфери мазкур боварии бозингарон ва ҳатто Мессиро ба ӯ зиёд мекунад. тибқи нақшаҳои Бартомеу агар Неймар ба Барселона ояд, Месси дар Барселона мемонад. зеро агар Месси аз даста равад, мухлисон дигар Бартомеуро намебахшанд. акнун фурсати он расидааст ки оиди Месси ҳарф занем. хабарҳои охирин он буданд ки Месси се варианти идома додани карьераи худро дар дигар дастаҳо дорад. якум шартномаро қатъ кардан ва ба серия А рафтан ба Интер ё ин ки Ювентус. дуюм мунтазир гардидани тағйиротҳо аз ҷониби роҳбарияти даста, кори онҳоро баҳо додан ва баъдан қарори охиронро баровардан. варианти сеюм то охири шартномаи худ дар Барселона мондан, яъне то тобистони соли 2021. ин вариантҳоро то дирӯз Месси фикр мекард, аммо вақте ки
мухобарати Барселона хоҳиши бозингаронро оиди пеш аз муҳлат баргузор кардани интихоботи президентиро рад кардан, рафтани Месси боз наздиктар шуд. Бо хоҳиши худи бозингар ҷараёни қатъ намудани шартномаи Месси оғоз гардааст. Хайру Хушу Месси бо бозингарон ва бо Барселона рӯзи ҷумъа 21 август дар Камп баргузор мегардад. Дар ин ҳолат ҳатто омадани Неймар ба Бартомеу кӯмак намекунад то ин ки Мессиро дар даста нигоҳ бидорад. Рафтани Бартомеу метавонист Мессиро дар Барселона нигоҳ бидорад, аммо аз Барселона рафтанӣ нест. ана ҳамин гуна хабарҳо оиди Барселона ҳастанд. дӯстони гиромӣ, шумо чӣ фикр доред бародарон? аввалин шуда Барселонаро кӣ тарк мекунад, Бартомеу ё ин ки Месси? ва аз ин даста киро шумо мефурӯхтед ва киро нигоҳ медоштед? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом, Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.